Кадомеде ки билети арзон дар корай, марҳамат ба апаи Шаҳноза занг занед. Бисёр компания боваринок аст, зиёда аз 10 сол мешавад ки дар хизмати мардуми муҳоҷир аст. Бо нархи арзон дар 5 дақиқа билет гирифта медиҳад. Ба тамоми дунё билет ҳаст, марҳамат ба ҳамин рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед. Ба муроду мақсад мо расидем. Будро, будро, будро. Ай! Тоба! Тоба! Ай, қафот, ай давидара мурдум, ҳами қафайрон мекунем, нигоҳ намекунем қафота. Ай! Зодрӯз дорӣ? Не, не, не. А, янгам зодрӯз дора, а? Не, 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 янгитам зодрӯз надора. О, и чӣ ягани қагил дариҷа? Рости гап, ҳамсояҷон, ҳоли агар бугум та бовар намекунӣ. Чӣ? Ҳамин болои қишлоқ монда ҳавз ай ку, ҳавз. Хай? Моҳи қапӣ рафтем ҳамуҷа, я моҳи тиллои қибидем, хоҳиш кардем, ҳамин гулоро дод. Ҳамин ҳавзи химон? О, о. Ҳамин ҳавзи бологӣ? О, о. Э, не! О. Гап нест, навака. Э, ҳамсоя. Куҷо? Е, ман бирам ам моҳира биқапам, орзуҳои бисёр дорам, ҳамсоя. Барори кор. Э, тоба, тоба, рафтем, э. Э, тоба, э, тоба. Мешидай, да? Саъдӣ? Биё, биё, кия? Е, маям соз яка. Э, биё, ҳамсоя. Саломатӣ, хуб, ҳаматӣ. Ҳамун боло рафтам, ҳавзи гуфтагӣ, қишлоқи бологӣ. Э, ба қапиди моҳира. Э, гӯш ки гапа ки тура партофтам, ҷура ҳама хел зад моҳи тиллоира гирифтам, синаш гуфтам ки моҳи тиллоӣ, ман ҳамин қа орзу дорам ки ҳамин як хонам пури бакс бошад. Во, бакс? Ҳо, ба гуфт ки майла, бира гуфт хоната бибин. Омадам хона, хонаро ҳуй кардам, нигоҳ мекунам, як хона пури факсай. Во, ту бакс гуфта будӣ, омадӣ пури факсай? Ҳо, охи, ман нафаҳмидам ки моҳӣ барои чӣ хел кард. Ман бакс гуфтам, факс дод. Рост, ҳамсоя, ин моҳи тиллоӣ кар будай. Чӣ хел? Мо ҳам пул гуфтем, гул дод. Ман як чӣ пурсам шуморо? Осос ай камера бифаҳмам, ман як чиро бипурсам шуморо. Гӯш кун. Ин ҳамин аппарати ман, мерам хонаи хонадор, свеча мебинам, учочикша мебинам, бечора пулша мебурам, маблағша мета. Ҳамин қа мезанам ки чекша бутам, кор намекунад, як кор мекунад, я намекунад. Шумо намефаҳмед амира? Э, аки Комилҷон, бигаз соз меша. Бигаз? Ҳо. Ҳамин асбоба? Не, батарейкаша. Батарейка прошивка кардан дар кор. Чӣ хел? Прошивкаш мекунӣ, баъд соз мешавад. Э, не, прошивка не, аки Сунаҷон. Аки Комилҷон, ай ман ҳам хеле ду бор шид, батарейкаш слаб шид, як ду се бор гузидам, соз шида. Э, гӯш ки мара, ин ҳамин ду духтара мегӯям. Шумо ҳаминро аҳамият метиҳед? Ҳамин ҳар рӯз кор дар рафтанда мебинам лақ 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 ҳамин хеле гап мезананд. Э, бовар кун, аки Комилҷон, аки Сунаҷон, ҳамин гипи ҳамиё аҳ тамом намешида боша. Ин ҳами бовар мекунӣ, ман ҳар рӯз набто мегзарам ку, лақ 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 лақ, и чӣ гап мезананд, ман намедонам. Ҳар рӯз, ҳар рӯз ёро падару модарошон. Бе, бе, як минут, як гап бигӯм, биё як минут ман бигард инҷа. Я бипурсем, шу чӣ гап мезада бошанд ҳамиё? Бигард, бигард. Қафай, қафай ку. Қафай ку. Салом алейкум, духтаракои хушгӯ, шинос намешем? Шинос? Дорем ки шароит кати мо шинос шен. Шароит? Шароит мегӯй? Э, духтаракои хушрӯ, мефоратон соҳиби ин хеле мошин шен. Хеле мошинча кида намефора? Ҳамада мефора. Ба намефорашон охе. Мефоратона бо ин хеле соҳиби телефончаи хушрӯча шен, а? Ба намефорамона соҳиби телефони Экспро шавем. Ита шоране. Мошин мефоридайтона, телефони хушрӯак мефоридайтона. Ай ҳами бисёр гавзанира мембиред, баре як ҷода кор кунед. Мардак, инҷа хонаи кия? Ин хонаи як ҳамсабақам. Дам тана бурор, инҷа як ҳамсабақ ҳамроҳ хонда будем як вақти. Ин хонаш назди бозор буда, инҷа ки телефонам гирифтан. Э, ӯ мардаки телефони мая ку? Ин ду рӯз боз ман аз они туя гирифта гаштиам. Ман ким кати договор басам, ман ҳайрон мешавам. Хуш омадед, раис бобо. Салом алейкум. Хуш омадед, хуш омадед. Ҳарчи ҳамин раисаам хони мо меомадиям. Хайр, аку як насиб, насиб. Хайр, илоҳи омин. Хайр, омин, омин. Шумо, шумо. Хайр, файзу баракот, шукр Аллоҳ. Мо ҳамин бозор ба хати янгатон омадему. Э, шинос шаветон, янгатон. Шумо ҳам шиносед янгатон. Саломат бошед, саломат бошед. Хай занакон, хай чой дам ки хес хес агим кору чаво. Хай ҳеҷ гап ташвиш накашед. Мо як шумои хабар гирем гуфтем омадем ҳаминҷа. Якум, дуюм, сеюм. Не, якумаш ма иҷора шидагиям. Саломат бошед. Аз они боям якумаш. Э, бовар кун раисҷон, ҳамин шумо ки ҳастен ку, ҳамин дили мо пурре ки. Бовар кун, ҳамон вақтҳои донишгоҳ ман аз ҳамин рӯйбардор мекардам мисолора. Аълохони синф буд. Ман ягон дарс ман намеомадам да. Ҳамин як меомадам рӯйбардор мекардам аз болои ина мехел медодам мана хай. Имрӯзам на, мана хонаҳои иҷора худо расон дасти қанзан, қанзан. Бинед, на. Я чӣ пурсам раисҷон? Лабай, лабай. Я чӣ пурсам? Мо камтар вақтҳомо нест. Ва янгара гу ташвиш накашам, мо мехезем. Не, чой мебара, янга доли чой мебара. Чой кабуд гуфте на? Чой кабуд. О, чой кабуд. Янгаҷон, шумо ташвиш додем, ба худо. Саломат бошед. Я чӣ пурсам раисҷон? Манаш, манаш. Агар ҳамин шумо ду гов дошта бошед, чӣ кор мекунед? Савола бин, савола бин. Акн хай, акн рости гап, бе ягон хел фикр, бе ягон хел вай. Ҳамин ду говам бошад, ҳамин якта шах худат. Э, раҳмат. Ман ҳам ҳамин хел одами чида, ман бо рӯйхотир дорам да ман. Ҳар дамо ҳамсабақи. Якта парта ба шити мардум, э, ба худо. Ман аз хотирам ҷумла мекунам аз хотир. Э, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Қанди сафед надоред? Ҳар инҳо надорам. Хай, не, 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 лозим не, лозим. Ман шӯхӣ кардам, шӯхӣ кардам. Ин хел оилаи иҷора. Ҳа, шӯхӣ карда бошед, қанди набота биёр. Хоб, хоб, хоб. Агар мошин дошта бошед, янгара, янга шинед. Янга, янга, гузари шин, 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 шин. Янгара ташвиш накарда. Раис бобо, агар шумо ду мошин дошта бошед чӣ? Ду мошин дошта бошам, якташ аз они худа дукаҷон. Мутаассифона ман анда чорта. Диди аз она ман гуфтум ку ҳамон ҳам. Э, ман ҷонама метиҳам, ҷонама. Ман ҳамин занак ба чӣ гуфтам имрӯз бозор бомда? Чӣ гуфтам атва? Чӣ гуфтам? Ман гуфтам бозората гузар, ҳама бозорро тамошо кара шав, хонаи рафиқи ман ба меравем. Мана. Э, саломат бошед. Раис бобо. Лабай, лабай. Агар ду хона дошта бошед чӣ? Гуфтам ку, якташ аз они ту. Диди аз занак? Э. Ман дӯстира зери по намекунам бародар. Саломат бошед, саломат. Имрӯз баку хай шашта хона, яташ шаҳристон, яташ Ромид, яташ ин дарвозу чӣ? Барои ҳамин ман гуфтам ки дуртарак я, ай шаҳр дута бошад, якташ ай худат ай. Ман дидастам, масъалата дидастам, шароита дидастам. Ҳам ту намезанам ҷон. Мошин бамонди. Агар ду телефон дошта бошад чӣ? Чӣ гуфтам? Гап задан? Янгат меги ки агар ду телефон дошта бошанд чӣ? Янга ба фаҳмон ки чизи будагира гап намезадаги да. Ҳамон чой гир мехезем.